салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ёин ки иморо он карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якм мошини фурӯши мо BMW сериясе бошад ки соли бароришаш 1992, объёми мотор 1.8, сӯзиш бориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон Opel бошад, болоиш Суметм қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 20 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 136 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 16 97 77. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даям мошини фурӯши мо Pilastra F мебошад ки соли бароришаш 1996, объёми мотор 1.6, сӯзиш бориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин ҳолаташ тенҷа, газ, бензин ҳардач кор мекунад. аккумулятори нав, 4 баллон нав, краска нав, фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 29900 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 203 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 93 00 06. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мои Honda Accord мебошад ки соли бароришаш 2010, объёми мотор 3.5, сӯзиш бориш бензин, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. свет мокри асфалт, Honda 2010 сол, объём 3.5, кожани салон, обогрев сидений, ҳама ҷош 100% кор мекунад. лук қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 92 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 625 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 555 59 38 05. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Pilastra G мебошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотор 1.6, сӯзиш бориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хубай, ҳуҷҷатош 3 моҳай, газ, бензин ҳардач кор мекунад, кондитсионер ҳам кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 29500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 200 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 915 86 38 38. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2011, объёми мотор 1.8, сӯзиш бориш бензин, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. Toyota Corolla 2011 сол, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад, на панава, ягон ҷои задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 101 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 687 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 37 36 37. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мои Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 2001, объёми мотор 2, сӯзиш бориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин бе ягон камбудӣ, мотор ДСЧ-ка, ҳуҷҷат то охири сол. мошин на панава, ягон ҷои задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 39 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 265 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 49 10 20. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мои Toyota Avensis мебошад ки соли бароришаш 2006, объёми мотор 1.6, сӯзиш бориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошина айвагон харидагиян. мошин бе камбудиян, на панава, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 82 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 557 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 939 97 1944. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯшӣ моҳидаи Унекси мебошад, ки соли барори 6996, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст, дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, таъҷилан фурӯхта мешавад. Мошин бе камбудии савдо дар пеши мошин мешавад. қарор дорад ин мошин дар кони бодом. Нархи мошин 20 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 136 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 30 01 01 76. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.